расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни 7-ум рақами рейтинг корейский зомби ва 8-ум рақами рейтинг Giga Chikadze рӯзи 4 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. дӯстон, аллакай имрӯз дар Абу-Даби турнири калон оид ба бокс баргузор мегардад ки дар он мужзани тоҷик Шавқат Раҳимов бо рекорди 16-0 барои камарбанди IBF зидди мужзани англичани Зельф Баррет бо рекорди 28-1 муҳориба хоҳад гузаронд. муҳориба дар вазни 59 кг баргузор мегардад ва шаби гузашта ҳар дуи варзигаро вазни даркориро карда тавонистанд ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. акнун имрӯз боша ба майдон баромада беҳтарини худро муайян мекунанд. мо албатта ки ба ғалабаи Шавқат боварӣ дорем ва ба ӯ барор хоҳонем. ва дӯстон, мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи пахши мустақими ин турнирро пайдо карда дар телеграм канали худ пешкаш шумо кунем. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ дар описани видео. топови ҷангори вазни сабук UFC Дастин Бриллиант Порье фикрҳои худро оиди рақиби дар пеш истодааш Майкл Чендлери оҳанӣ баён кард. вазни сабук доимо тағйир меёбад. медонед, буд замоне ки вазни сабук аз ҳама вазни душвор дар UFC буд. акнун мо чемпиони нав дорем ки имкониятҳои навро мекушояд, муҳорибаҳои нав. аммо ман ҳамеша танҳо ба худам назар мекунам, махсусан баъди мағлубият. ман аллакай 15 сол мешавад ки дар октагон меҷангам ва ягон вақт 2 маротиба пайдарҳам шикаст хӯрдагӣ нестам ва ҳозир ин корро оғоз кардан намехоҳам. ман доимо кӯшиш мекунам ки ҳамаи чизро ҷамъ карда аз мағлубияти худ дарс омӯхта хатогиҳои худро ислоҳ кунам. ман баъди охирон муҳорибаи худ вақти хеле зиёд доштам то ин ки ҳамаи хатогиҳои худро ислоҳ карда беҳтар шавам. ман дар муҳориба бо Чендлер нишон додан мехоҳам ки ман инкишоф ёфта истодаам. малакаҳои нав ва ҳамчунин хатогиҳое ки дар муҳорибаи гузашта карда будам метавонам ки ислоҳ кунам, гуфтааст Порье. дӯстон, бояд гуфт ки ғолиби муҳорибаи Дастин Порье ва Майкл Чендлер метавонанд ки рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шаванд. оиди ин чиз худи чемпион хабар дод. ба ман ғолиби муҳорибаи Чендлер ва Порьеро дода метавонанд. дар давоми 2 ҳафтаи наздик аниқ мешавад ки ман зидди кӣ меҷангам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Дастин Порье ва Майкл Чендлер аллакай рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 281 баргузор мегардад ва ман дӯстон фикр мекунам ки агар ғолиби муҳорибаи онҳо ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, пас шояд ки рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шавад. ҳамчунин дӯстон, чӣ хеле ки гап оиди Ислам Махачев рафта истодааст, як кори дирӯзшударо шарҳ додан мехостем. шаби гузашта дар бисёри сомонаҳо ана ҳамин акс пайдо шуд ва автори ин акс дӯст ва мураббии Конор Макгрегор Дилон Денис аст ки ана ҳамин акси Ислам Махачевро гузошта ҳаром навишт ва дар ин акс дида мешавад ки Ислам касеро ба оғӯш гирифтааст ва аз рӯи суханҳои Дилон Денис ин шахс зан аст ва Ислам ҳаромкорӣ карда истодааст. аммо дӯстон, мо навори ин ҳодисаро пайдо кардем ва биён якҷоя мебинем ки Ислам дар ҳақиқат бо кист. чӣ хеле ки дӯстон дар ин навор дида мешавад, Ислам дар ин навор бо як писарбачаи ҷавоне ҳаст ки мӯйҳои дароз дорад ва шахсоне ки ин наворро чоп карданд гуфтанд ки Ислам ин ҷавонро барои мӯйҳои дарозаш азоб дода истодааст. аз ҳамин сабаб дӯстон, ба ҳар гуна аксу суханҳои бардуруғ бовар накунед то вақте ки ҳақиқати корро нафаҳмед. мо боша ба шумо танҳо хабарҳои муҳим ва расмиро якум шуда пешкаш мекунем. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нав якум шуда бохабар шавед. фикр ақидаҳои худро дар комментария нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.